Азиз, умедворам, ки яко яке шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Имрӯз душанбе боз айни ҳол бигем, ки дар конфронс қарор дорем, вале делегатсияи Тоҷикистон наомадааст ва фикр кунем, ки намеоянд. Дар бораи масъалаи замин, ҷангҳои бигем заминӣ камтарак мехостем суҳбат кунем, ки имрӯз дар Карабах, дар байни Фаластини, Исроил ва дар дигар кишварҳое, ки ин чизҳо шида истоданд, айнан дар ҳамин масъала камтарак дар замин майдони гӯем ОБСЕ фикру назармона ба шумо расонам. Агар овоз соз омадиста бошад, метавонед, ки нависен. Дӯстои азиз, садо соз аст? Барои телефон камтар қафотар истодаги аст ҳамон камера. Бибинед, ин ҳама камбудиҳо аз сар мезана аз сабаби баъзе инсонҳои беақл барои намоиш додани худаш ё худша ба халқи ширин карданаш, бигем ки, яъне заминҳои баъзе кишварҳоро ғасб мекуна, мегирад. Албатта, ки ё ҳамаш як муваққатӣ мешавад, яъне вақтӣ мешавад. Баъд аз ӯ соатш омад, бигем ки, боз тарафи дигар, бигем, бармегардона, мегирад. Ва аммо ин беақл правитель як вақте ки ман ҳастаму ман гирифтаму ман нишон метам гуфта, худша барои мардуму ширин кардани худша, ки имрӯз ҳамин мушкилота мо байни Қирғизистон дорем, байни Қирғизистону Тоҷикистон айнан ҳамин мушкилот аст. Имрӯз мехоҳа, мисол гирем, имрӯза правители Қирғизистон ба қирғизҳо нишон буда, ки мо зур ҳастему мо замини Тоҷикистона гирифта истодему ина мо заминҳои худмона гирифтестему и аз мо буду, яъне барои мондан дар курсӣ. Ва тарафи дигарам бошад, ки заиф аст, мисли он замони Карабах, яъне ҳамин ҳолат шид, ки аз як слабый, заифтар будани ҳокимият истифода бурда, гӯем, гирифт, истифода бурда гирифт. Ва имрӯз ки қудрат ва тавонои худша пайдо кард ва гӯем, ки аз даст кашид, гирифт. Аммо иҷа як муваққати худнамоишии правителҳо сабаби қурбонии садҳо ҷавонҳои оянда мешавад, ҳазорҳо ҷавонҳои оянда мешавад, ки то ки неправильный, нодуруст бурдани пропагандаи давлатӣ оқибат қурбонӣ мешаванд ҷавонҳои ҳамон кишвар. Ва имрӯза коре ки дора Қирғизистон мекунад, рӯзе мешавад, ин пропаганда, ин рафтори нодурусти имрӯзаи ҳукумати Қирғизистон оянда, шояд ки шумо заифтар ҳастед, шояд ки имрӯз мо як ҳукумати заиф ҳастем, аммо ҳеҷ кас гуфта наметавонад, ки баъд аз мо меомадаги авлодҳои мо заиф мешаванд, яъне дига мо авлодан заиф мерем, яъне фарзандҳои мо ҳам заиф мешавад, поколение на поколение мо заиф мерем гуфтаги гап ин иштибоҳ аст. Яъне авлодҳои ояндаи мо шояд, гӯем ки, яке ба қудраттарин инсонҳо ба дунё биёяд. Ин боис мешавад, имрӯза хатогии Қирғизистонда оянда авлодҳои ӯ садҳо ҷон метанд дар минтақаҳо. Он чизе ки ба муросо ҳал намешавад, яъне бо муросо. Бибинед, имрӯз Қирғизистон аз тамоми архивҳошона бардошта оварда, ки архивҳое ки дурӯғ ҳам аст, яъне ягон архив ҳамаш оригинал намешавад, рост дурӯғҳо аст. Ҳамон дурӯғҳо, мисли имрӯза дурӯғе ки карда истодааст, авлодои будагӣ ино дурӯғ кардагӣ ҳастанд, яъне будагӣ бобошону акою падарою дурӯғ сохтагӣ ҳастанд баъзе чизҳоро. Аммо вақт соат қатӣ ин минтақаҳо, бигем, ҳазорҳо қурбониҳо мешавад, чи аз тоҷик бошад, чи аз қирғиз бошад. Ин хатогии имрӯзаи ҳукуматдории Қирғизистону Тоҷикистон аст. Ва ин мушкилота мо Узбекистон қатъи ҳам дорем. Самарқанду Бухоро асли пойтахти форс аст. Яъне асли бигем ки маркази илми форс аст Самарқанду Бухоро. Аммо ир искусственно сохтагӣ ҳастанд. Ин маънои ӯро надорад мо нагирифтем ё мо натонистем ё муросо карда натонистем, ана ё мо тавоноӣ надоштем. Ин ӯ маънора надорад ки абадул абад дигар ҳамин чиз, ҳамин харита ҳамин хел мемонад. Албатта баъд аз ин меомадагӣ авлодҳои мо, баъд аз ин баъди мо меомадагӣ ё шояд оно шояд пурқудраттар шавад. Яъне боз ҳам бармегарда ҳазорҳо ҳазорҳо қурбонӣ бигем чи аз Узбекистон чи аз Тоҷикистон бошад ки қурбонӣ шававу чӣ қадар хунои умуман дар ин чизо дахл надоштагӣ фарзандҳо оянда хуношон мерезанд то ки ин чизо баргарда ба ҷои худаш биёяд бирасад. Имрӯз мо медонем Эмомалӣ Раҳмон заиф аст. Эмомалӣ Раҳмон имрӯз барои ин қадар хатогӣ кардагӣ аст, барои хатогии хича ки қапида истода то ки зери шатаи мардум намонад, то ки ин нафс ира кур кард чашмоша, ин тайёр аст ҳамаи чира бита. Ин дариҷа тайёр аст ҳамаи чира додан. Аммо дариҷа соат вақт мегзара, ҳеҷ вақт авлодҳои ояндаи мо намегӯянд ки эй рахаи Эмомалӣ додааст, хая ки дод ку дига мо мебахшемш. Не, аммо имрӯза хатогии Эмомалӣ Раҳмона фардо бигӯем ки авлодҳои ояндаи мо чӣ кор мекунанд? Ба хун бармегардонанд. Имрӯз Эмомалӣ ба осонӣ дода истодааст, аммо фардо мешавад ки ба хун ин чизо баргардад. Яъне ин факт, ин далелҳо то имрӯз бигӯем чи Карабах боша, чиз гӯем ки Украина ҳаст имрӯз шида истодааст ин ҷанги ҷанҷолҳо ва замини бигем худе ки Россия заминаш кам бар ин ҳам як области Украинаро мега аз ма ҳаст, ма мегирем ира, барое ки тавоноӣ дорад. Ва ин ҷангҳои искусственно ки то кай ки муросо нашид, ин ҷангҳо шидан мегиранд. Яъне тарихан, тарихан такроран бигем ҳар як инсон, ҳар як авлод ба ҳамун пропагандаи яъне худаш зиндагӣ мекунад. Ки имрӯз мо мебинем Эмомалӣ Раҳмон бурдааст ото очаву авлодои бигем бародароро зиндон карда истодааст, навор дронда, навор гуфта маҷбур карда истодааст. Бибинед, ҳамун замони худашда ҳамун падаро, ҳамун модаро касе ба Эмомалӣ против набуд. Аммо ӯ гарантӣ намедоданд ки имрӯз мо фарзандҳои ӯ против Эмомалӣ мебироем. Аммо ман фарзанди худма гарантӣ дода наметавонам фардо кадом сиёсата мегирам ва дар кадом сиёсат зиндагӣ мекунам. Ҳеҷ ка барои фарзанди худаш гарантӣ дода наметавонад. Ё очаи Эмомалӣ гарантӣ медод ки Эмомалӣ президент мешавад, ё рӯзи инқилобҳои бигем дохилӣ дар Эмомалӣ аралаш шид, очаи ӯ ҷавоб дод барои аралаш шиданаш. Ё рӯзи инқилобҳое ки шидан аз ду тараф тоҷикҳо байни худошон хестанд, оча отои ӯ оё мехостанд ки фарзандошон ҳамин кора кунанд? Яъне табиати ҳар як насл ба рости худаш аст. Ҳар як насл ё ото очои шумо, мисол мову шумое ки мисол мегирем, мехост ки мову шумо бурем дар Россия мардикор шем? Не, аммо насл равияи худша дар зиндагиш интихоб мекунад ё ки мебаранд ӯро. Ҳеҷ вақт очаи Эмомалиам дар зоиданаш намегуфт ки бачаи ма президент мешавад. Ё ки имрӯз Эмомалӣ орзу дорад Рустам президент шавад. Кӣ гарантӣ метавад Рустам президент шиданаш? Ҳеҷ ки гарантӣ наметавад. Яъне ҳар як инсон ба ҳамун Шояд падари ман орзу дошт, ки ман муаллим шавам, мисол гирем. Шояд падари ман орзу дошт, ки ман як актёр шавам. Шояд падари ман, ӯ орзуи падар аст, аммо ихтиёри фарзанд ё ихтиёри инсон баъд аз болиғ шидан, ӯ, бигем, тасмими худша мегирад. Барои и на падар гунаҳгор аст, на модар гунаҳгор аст, на ака гунаҳгор аст, ки имрӯз мо мебинем, Эмомалӣ маҷбур мекунад падару модара: та аз фарзандат рӯ бигардон, ё ки ман намехостам фарзанди ман ин роҳ да бирава, ман мехостам фарзанди ман, намедонам, я артист мешид, ё я мулло мешид, ё я муаллим мешид. Ӯ хости ту ҳаст. Ҳеҷ вақт ҳеҷ фарзанд ба хости падар зиндагӣ намекунад. Модари Сталин мехост, ки фарзандаш дар церковь мулло шавад, поп шавад, ҳатто ки бурда монда хонондагӣ аст дар оҷа, ки то ки ӯ ҳам проповедники христианӣ шавад. Ӯ, модари ӯ ҳам намедонист ва намехост, ки фарзандаш бирава як СССР бисозад. Сталинам намо дар церковь ҳаму чида хондагӣ аст, динӣ хондагӣ аст камтара. Аммо вақте ки фарзанд роҳи худша интихоб мекунад ё як инсон интихоб мекунад, ҳеҷ падару модар ӯра, бигем, ки хости падару модар нест, ӯ хости худи инсон аст, хости худи инсон аст. Аммо имрӯз, бигем, бибинед, ки то куҷои инсон тупой ҳаст, то куҷои инсон беақл аст. Представить кунед, соли ҳамун 90 гурӯҳи оппозитсия меомаду чай Эмомалиро меқапид, мегӯфт, ки чӣ ба бачат қати Сангак Сафаров ё кушидагӣ аст, видео ки очаша мегуфтанд, ки дар пеши камера бишид, ай бачат отказ кард, бугӯ, ки бачам, ту шарманда кардӣ, қати Сангак Сафаров рафтӣ, кушидӣ, ман ҳечира намехостам, ту чӣ кора кардӣ? Яъне хости модар буд. Ҳамуҷа модар дуо медод, ки бира ба қати Сангак Сафаров куша ё бира қати наи оппозитсион куша. Не, аммо инсон ихтиёри худаш аст. Ё ки имрӯза он одамое, ки мо мебинем, мераванд, Эмомалиро ӯ қадар бардор бардор мекунанд, о модарошон дуо додиста, бира Эмомалиро хизматша бикӣ ё ин кора бикун? Не, модарошон шояд нахоҳа ӯра, не ки ӯ ҷавон худаш роҳи худша ихтиёр кардагӣ аст. Ва ҳамчунон ки имрӯз ҳар як ҷавон роҳи худша худаш ихтиёр кардагӣ аст, ва фардо ҳам агар ҳамон рӯз шавад, ҳамон ҷавон, яъне, роҳи худша худаш интихоб мекунад. Гуфтам ку, Самарқанду Бухороро мекаша мегирад, замине ки қирғиз да Эмомалӣ имрӯз дода истодааст бо осонӣ, ӯро мекаша мегирад, ба тавоноии худшон қадам мемонанд. Имрӯз мо ҳам дорем, ба тавоноии худмон қадам мемонем. Мо ҳам ақл дорем, мо ҳам савод дорем, мо ҳам фарҳанг дорем, мо ҳам маданият дорем. Кӣ мегӯяд, дар инҷа бояд оча гунаҳгор бошад? Пас очаи Эмомалӣ ҳам гунаҳгор аст, дар вақташ фарзандча оппозитсияда бурд, куш кард. Ё имрӯз Азизамо пас гунаҳгор аст, ки фарзандча, бигем, ки бурда дар сиёсат куш карда истодааст. Вақте ки мо дар сиёсат. Przepraszam, пани, можно вода? Woda jest na sali. Nie ma na sali. Jest. A, do sala jest. Tak. A tutaj nie ma? Nie. Ина. Ташна шидам, дар як конференсия ОБСЕ аз стакан об ёфт намешавад. Кӣ гунаҳгор аст инҷа? Кира бихапем? Мо бигем, ки нашид ОБСЕ, ту об надорем. Фақат залда мондааст, инҷа нест, беранда. Яъне ки бибинед, яъне ки ин чизҳое ҳаст, ки ҳар як инсон ихтиёри зиндагӣ дорад. Падар модар барои мо ҳамон қадар кӯшиш мекунад, ки як мактаб, як савод бита, як дар хурдӣ мо хӯрок бита. Мо дар пиривора хӯрок метиҳем, нигоҳ мекунем, об метиҳем, нон метиҳем, нигоҳш мекунем. Дигар ҳеҷ фарзанда модар падар контрол намекунад баъди болиғ ба ақл шиданаш. Дигар мо як амр ба хости падар зиндагӣ намекунем, ё фарзанди мо як амр ба хости мо зиндагӣ намекунад. Он мафкураи пучи қоқшидаи як ҷомеаи Тоҷикистон ҳаст, ки бояд падар зинда ҳаст, аз гапи падар берун набурод. Пас ки ман аз гапи падар берун набуром, чӣ лозим аст ман университет бихонам? Пас ман падар ма гӯш кунам, бишинам, чизе мега падарам амро бикунам. Не, ман солим ҳастам, ман тасмими зиндагӣ ман худам мегирам, ё ки як бародари дига худаш мегирад тасмими зиндагиша. Ӯ давру замон гузашт. Як замоне доштем, ки кадом оила дар падар маъқул боша, ӯ духтара ту дӯст медорӣ, маъқул аст, маъқул нест, ақсақолӣ мекарданд, мегирифтанд, медоданд. Ӯ дига фарқият надорад, ту бояд қатъи ӯ зиндагӣ кунӣ. Ҳозир имрӯз замон аст, ки мо бояд ихтиёр дорем, мо як духтара мебинем, гап мезанем, мешиносем ва мувофиқ бигира мо қатъи ӯ оила мекунем. Ӯ замони маҷбурӣ, ӯ замони карахшида монд, рафт. Баъд вақти замонаш. Имрӯз замон дигар аст. Чаро мо ихтиёр наметиҳем ба фарзандомон, ки фарзандомон қадами худшона мустақил бизананд? Ва инами чиз аст, ки як фикри шахшида да мондем. Имрӯзам дора Эмомалӣ замина дар Қирғизистон метад. Падар модари мо мегӯяд, ки бачам хаб кар, бачам даҳанта пӯш. Яъне барои фарзанд ихтиёр наметиҳад, ки фарзанд замини худша дифоъ кунад. Э ман тура оқ мекунам, э ман тура чорнабелит мекунам, ман тура светноид мекунам, ки ту гапи маро гӯш накардӣ. Ту бояд чизе ки Эмомалӣ бигӯяд, ту гӯш кун. Аз куҷо гирифтен ин памяти шахшидатона? Як обновить кунен памятатона. Ман намехоҳам замини маро Эмомалӣ битад. Ман чаро ҳақ надорам замини худма дифоъ кунам? Чаро? Мо дам аз ислом гап мезанем, дам аз дунё гап мезанем. Мо кадом бутада худмон қапидагием, кадом бутада шиштагӣ худмона худмо намедонем. Ҳозир домлои мо куну даҳаншона ҷиқидагиянд. Пеш чӣ буд? Камтар пеш ҳуббул ватанул имон гуфта додвой мезаданд. Кани куҷо шид? Кани ӯ имон? Вақте ки ҳуббул ватанул имон ки боша, пас и ватана Эмомалӣ дод, пас ту беэмон шидестӣ. Яъне имони инсон и ватан боша, ватан ҳимояи ватан боша, пас ту домло ҳамат беимоне. Даво дигар аз дини имон накунед, даво аз мусалмонитон накунед. Барои он ки шумо баъзан чиёда ту Қуръона бовар надорӣ, ту имон надорӣ, даво мекунед. Шумо имон надоред дар Қуръонтон, шумо бовар надоред. Агар ин қарак инкор кунӣ, аз дин берун мешавӣ. Шумо медонед чира инкор карда истодем? Яъне калимае ки ватан эмон аст, дода истодааст ватана, эмонтона дода истодааст. Шумо эмони худтона дифоъ карда натониста истодед ва гап зада садо бировар наметонем бирорем. Пас биёед, шумоам беэмонед, шумоам дига имон надоред. Ту ки имон надоред, ту дига мусулмонам нестӣ. Ту ҳуббул ватанул имон, ту имонта дифоъ карда натониста истодӣ, ту садо карда натониста истодӣ имрӯз. Кадоми домлуд пас имрӯз шумо аз имон даъво дорем? Биёем пешма, биё суҳбат кунем, биё ма аз гапҳои худтон мемонам дар пештон савола. Чаро ма як ин кор кунам, камтар гап занам, ман сразу кофир мешам ва шумо инкори ғалати имонӣ дорен имрӯз, шумо кофир намешед. Савол барои шумо: чаро шумо кофир намешед? Шумо имонтон надода истодааст ватана. Метавонед ҷавоб диҳед? Албатта наметавонед ҷавоб дода. Ҷавоб дода наметавонед, барое ки беэмонед уже. Шумо эмон надоред. Агар эмон ба ҳамон Қуръон доред, уже шумо беэмонед. Шумо боварӣ дар ҳамон Қуръон доред, уже шумо аз дин биромаден рафтед. Медонед намира? Ҷо шумо биромаден рафтен аз ӯ эмони гуфтагитон. Барои ватантона имрӯз Эмомалӣ Раҳмон барои манфиати худаш ба қирғиз дода истодааст. Медонед намира? Шинохтам, ташаккур, як ҷавон ташаккур. Ман соз хуб хондам истодам, аммо гап зада истодам, ҷавоб надода истам. Кадом домулод даво аз имон доред? Кадом домулод метавонед инами сухана рад кунед? Ҳуббул ватанул имона. Кадомид метавонед рад кунед? Дар ватан имон боша, пас унамо имона дода истодааст. Чӣ ба дифоъ аз имонат намекунӣ? Савол. Не ки ин маънои ӯро надорад, ки имрӯз идомло эмонфурӯш шидана, идомло динфурӯш шидана, ин маънои ӯро надорад. Бо меояд насле ки анаму калимаро дифоъ мекунад. Мега и ватан имони ма аст, ира додагиам, биёриҷа. Ҷон қатъӣ бармегардона, хун қатъӣ бармегардона. Ва ин хатогии ёра ки имрӯз ӯ президенти Қирғизистон қатъи ӯ ду кас карда истодан, ин хатогиёшта фардо чӣ қадар ҷавонои Қирғизистон бигем ки дар ӯ замин ҷон метаҳанд. Барои чӣ? Барои ки ӯ да пропагандаи дурӯғ метаҳанд, ки ин замин замини мо аст ва дурустиро намегӯянд чӣ гап шидагӣ аст. Ӯ хиёл мекунанд замини мо аст, а ин мегӯяд замини мо аст. Мешавад намо мисли Карабахи имрӯза барин чӣ қадар ҷавоно хун мерезанд дар ҷо. Фаҳмидед? Ва ин чиз дар Самарқанду Бухоро ҳам мешавад. Яъне ира ин ошибкаҳоро оянда, яъне ки хун қатӣ платит мекунанд, мегӯянд ку кровью заплатит мекунанд, яъне ки хун қатӣ ино ҷавоб метаҳанд дар ин чизо, ин хатогиҳое ки карданд. Ҳоле дар ҳолате ки ман 100 бор пешниҳод кардам, ки Самарқанд Бухороро мо отдельно статуси независимый битем, яъне дахолат накунем. Гарчанд агар уҷа президентам набошад, яъне як раҳбар, як парламент, як раҳбар бошад. Ва мо дар уҷа бигем парламенти Азия бисозем. Ман 10 сол мешавад пешниҳод дода истодам. Якташда суди Азия бисозем, мисли европейский суд барем, яктаи дигарашда парламент Азия бисозем. Ки то ки ҳамин Азияра мардумаш дар ҳамуҷа бигем нишаст кунанд, яъне аз уҷа тасмим бигиранд. Мо як ҳаст ҳалли муросо ва мо ихтиёр битем, ихтиёр битем. Барое ки вақти Самарқанду Бухоро ино пойтахти илми форс буд, яъне ки главни форс ҳам боша, яъне зертобии ин форс имрӯзае дорем ки Ӯзбекистону имрӯза дорем ними Қазоқистону дигар кишварҳо дар уҷа зиндагӣ мекарданд, яъне зери ҳаяти ҳамун пойтахт буданд. Имрӯз мо садҳо пешниҳодҳо дорем, ки мо метавонем аз ин чиз бироем. Додани независимый статуси Самарқанд Бухоро. Мо имрӯз дар байни Италия мебинем, эмайд як ҷора як статуси бигем динӣ додагианд, Ватикан. Независимый давлат шидаги аст, 40 гектар замин. Аммо мо дорем имрӯз ҳамун варианта, ки мо созем парламенти Азия, мо созем суди Азия, ки ду кишваре, ду минтақае дорем, Самарқанд ва Бухоро. Ду кишвар, ду минтақае дорем, ира мо бисозем. Ин таърихи қадимӣ ҷои мо аст. Гарчанд аз форс ҳам боша, аммо зертобеш зиндагӣ мекарданд ин кишварҳое ки имрӯз ба ёрдами Сталину Ленин сохта шидаги кишварҳо. Искусственный кишвар бигем ҳам ира хато намекунем. Искусственный кишварҳо. Аммо ҳар якташ манфиати худша фикр карда истодааст. Рӯзе мешава ин манфиатҳо ба хун ҳал мешавад. Рӯзе мешава ба хун ҳал мешавад. Ҳеҷ вақт ба муросо ҳал шидани ин масъала бисёр қиин мешавад. Рӯз то рӯз. Мегӯянд ку агар хато кардӣ дар ягон поезе ки шиштӣ, кӯшиш ка аз якум остановка фуро, мега ку. То чанд остановка дур шидан гирифт, ҳам қадар баргаштанат қиин мешавад, дуртар мешавад. Мо то чанд агар ин чиза агар дур бикашем, ин масъалара, ки имрӯз ҷанги забонӣ рафта истодааст дар Тоҷикистон, дар паспортат узбек навиштагӣ бошад, та ҳаққи кор кардан надорӣ, та ҳақ надорӣ, мактабоша бибанд, забонора бибанд. Ва дар Ӯзбекистон бошад ҷанг зидди забони тоҷикӣ. Дар Ӯзбекистон ҷанг зидди забони тоҷикӣ, дар Тоҷикистон ҷанг зидди забони узбекӣ. Яъне ин чира ҳал мекунад ин чизотон? Яъне ба ин сиёсати ғалатотон шумо ду кишвар ҳозир чира мехоҳед нишон бидиҳед? Чира бихоҳед? Якта тоҷика узбек кардан, яъне якта дигар узбека тоҷик. Ва ӯ хуне ки ман дорам қалғӣ аст, ин на тоҷик мешавад, на узбек. Мада ман ҳамита мембара мерам, чӣ хеле ҳастам. Агар дар паспорт ман немис бинавис ку, ман қалғам. Инами чизам имрӯз боис шид, ки аксар инсонҳо рафтан миллатошонро алиш кардан, хотири вазифа гирифтан, хотире ки бираванд дар ҳукумат кор кунанд. Набошад, ту ҳаққи кор кардан дар ҳукумат надорӣ, набошад, ту ҳақ надорӣ дар инҷа кор кунӣ. Барои чӣ? Барое ки иҷа номаш Тоҷикистон аст, ту ба паспорту узбек навиштагӣ аст. Мо дигар дар инҷа фарзанди сарзамин аз байн бурдем, фақат миллат муҳим шид барои мо. Имрӯз доранд дар Ӯзбекистон ҳам ҳамира давом дода истоданд, фақат миллат муҳим аст. Яъне ту фарзанди сарзамин буданат муҳим нест, фақат миллат муҳим аст, ки ту кадом миллат ҳастӣ. Значит, номи иҷа Тоҷикистон аст, ту бояд тоҷик бошӣ, кор кунӣ. Ту тоҷик набошӣ, ҳақ надорӣ дигар ягон правитель, ягон уровени боло да кор кардан, мардум қати кор кардан ҳақ надорӣ, министр шидан ҳақ надорӣ, вазир шидан ҳақ надорӣ, президент шидан ҳақ надорӣ, намедонам, як раис шидан ҳақ надорӣ. Ту бояд бирай дар паспортат миллатта тоҷик бинависӣ. Ва ин пешниҳод ба ман буд. Ва идора Ӯзбекистон ҳам ин кора карда истодааст, баръаксаш, ту бояд дар паспортат узбек бинависӣ, барое ки ту кор кунӣ. И чӣ ҷанг аст, и чӣ мубориза аст? Яке дора узбека тоҷик мекунад, дигаре дора тоҷика узбек мекунад. Чӣ қилиқ аст аслан? Чӣ мехоҳед нишон бидиҳед ба ин чиз? Чира мехоҳед нишон бидиҳед ва чира мехоҳед доказать кунед ба ин чизотон? Ба ки чӣ мехоҳед доказать кунед? Ба ки? Мисли ҳамоне ки дар шитр паспорти асп додестину дар асп паспорти шитр. Меравад аз сарҳад, мегӯяд ки ман шитрам, худаш аспай, дар паспорташ шитр навиштагия. Мега ман шитрам. Мега не, ту аспи. Не, мега ман шитрам, ина дар паспортам шитр навиштагия, ман шитрам. Шитр омадааст дар граница, мега ки ман аспам. Мега: бача, ту шитрӣ, мо дидестем ку ту шитрӣ. Не, мега, дар паспорт ман асп навиштагия. Айнан ҳамин кор карда истоден ино дута правительства байни худошон, айнан ҳамин кор карда истодан. Дора тоҷик узбека тоҷик карда истодааст, дар ӯ тарафаш дигаре дора тоҷика узбек карда истодааст. И чӣ қилиқ аст аслан? Чӣ мехоҳед доказать кунед ба ин коротон? Кида чӣ мехоҳед нишон бидиҳед? Чӣ мехоҳед нишон бидиҳед? Мешава хун алиш карда мешава? Не, хуни ма қалғия. Чӣ хел ту ира алиш мекунӣ? Ба чӣ алиш мекунӣ? Дар паспорти ман тоҷик навиштан, ман тоҷик шидам? Не, ман фарзанди Тоҷикистон ҳастам. Ё дорен дар дигар тараф, дар Бухоро паспортошон да узбек навиштистем. Ӯ тоҷик аст, ӯ фарзанди Бухоро аст. Шуморо узбек навиштен, чӣ иваз шид? Мо ду кишварро мебинем, дора як сиёсати намешиданӣ, як сиёсати бигем, хотири ки чӣ? Хотири Ҳамун Самарқанду Бухоро аз байн наравад. Мо бигирем ёро бигем ки ё узбеканд. Мо дар ҷомеаи ҷаҳон нишон бидем ки инамиҷа мо ина ҳама узбеканд, ина бибин ҳама узбек навиштагия. Мисли ҳамун гуфтум ку сурати шитра мондагӣ ҳастанд, дар поёнаш асп навиштагиянд. Дар ҷомеаи ҷаҳонӣ нишон додаистем ки ина аспай, бибин. Абача мегӯи шитрай, мегӯяд ин аспай. Ин асп навиштагия. Ё сурати аспа мондагӣ шитр навиштагия. Мегӯяд ин шитрай, мегӯяд абача аспай, мегӯяд ин шитрай. Айна навишт. Ё сурати гова мондагӣ гусфанд навиштагия дар поёнаш. Мегӯяд гусфанда, абача говай, не гусфанда. Сурати гусфанда навиштагӣ гов навиштагӣ аст гусфанда. Охи чӣ доказат мекунем? Ин чиз намешавад ки фардо мешавад боиси хунрезӣ мешавад. Чизе намешавад ки фардо як инсона хашмша меорем. Ман ку тоҷикистонӣ будагӣ ман рад накардам. Ман фарзанди ӯ сарзаминам. Ман мехоҳам ватане ки ман зиндагӣ мекунам, яъне як ватани ободу озод бошад. Яъне ин камбудиҳоро бигем ки ин гӯсфандзодаҳо, ин беақлҳо, яъне дора ин намеаст сиёсатшон. Рӯзи дуруз мебурдаги сиёсатшон ин намеаст. Мегӯям ку ислом ба зоти худ надора айбе, ҳар айбе аст дар мусалмонӣ. Не, иҷа хато аст. Ислом дар зоти худ надора айбе, ҳар айбе аст дар мазҳаббозӣ аст. Ва имрӯзам кишварҳо дар байни худшон ё миллатҳо байни худшон надора ягон айбе. Ҳар айбе аст инами дебилибозӣ аст ки ма ту дар паспорту тоҷик менависӣ, ту дигаре дар паспорту узбек менависӣ. И чӣ ҷанг аст? Байни ҳамин Тоҷикистон, Узбекистон чӣ ҷанг аст? Ё дар Узбекистон тоҷик зиндагӣ кунад, ё тоҷик гарда, дар паспорти тоҷик навиштагӣ паспорти Узбекистон чӣ зарартон мекунад? Ё дар Тоҷикистон паспорти тоҷикӣ хати дар миллаташ қалиқ навиштагӣ боша, ё миллаташ лақай боша навиштагӣ, чӣ зарар кардааст? Аз чӣ метарсен шумо? Аз чӣ аст ки шумо аз забонҳо метарсен аз якдигаритон? Чӣ аст ки шумо аз миллати якдигаритон метарсед? Чӣ ахмақистӣ? Чаро дора узбек аз тоҷик, тоҷик аз узбек аз забон метарсад? Чӣ ахмақистӣ? Барои ҳамон ин хатоҳо имрӯз ман мегӯм ва ин аворҳо агар бимона сахранӣ шава, солҳо баъд мо ҳастем нестем, неми наворҳо шоҳид мешава ки хуно мерезад дар байни миллатҳо. Хуно мерезад. Баъзе ба меди Эрдоғану ба меди дигар, ба меди дигар шида истоданд ки моро намедонам байрақтар метавон, мо зурему, мо дигар касему. Не, ман гуфта истодам ҳар як инсон фикри худша дорад. Фардо мо пеша мегуфтем ки рӯзе мешава Россия тамом мешавад. Баъд мардуми тоҷик шумо куҷо мерен кор кунед? Шумо девонаем, фолбинен, ин Россия дунёда держава аст. Доимин держава аст, ҳеҷ вақт тамом намешавад. Ина имрӯз мебинем ки дорен либосотона партофта гирифтестен айҷо. Яъне чӣ? Фардо Туркия миваз мешавад. Имрӯз ақидаи як инсон қатъи фаҳмиши як инсон қатъи хеле шидааст. Фардо як инсони дигар меояд, бо дигар мешавад. Мо давлатҳое дорем, ягон таймо давлатҳои конститутсионӣ нест. Чӣ Узбекистон, чӣ Қазоқистон, чӣ Қирғизистон, чӣ Тоҷикистон, чӣ Туркманистон бошад, чӣ Туркия бошад, ино давлатҳои конститутсионӣ нестанд. Ино давлатҳои ақидавӣ ҳастанд. Ҳар як инсон биёям ақидаи худаш қатъи давлатдорӣ мекунад. Вот проблемаи аслӣ дар куҷо ҳаст. Мисол мо мебинем Амрико ё дигар давлатҳои аврупоӣ, ино давлатҳои конститутсионӣ аст. Ин любой каса президент бумо, президент ҳеҷ кор карда наметавонад. Яъне конститутсия дора управлять мекунад, қонун. Давлатҳои Азияе ки мо дорем, ин он давлатҳо давлатҳои конститутсионӣ нест. Имрӯз нишонаҳои пропаганда ҳамира нишон медиҳад. Эрдоған ин кора кард, Эрдоған ӯ кора кард, ё ки намедонам Эмомалӣ нейра кард, Эмомалӣ наура кард. Яъне хоҳиши инсон қатъи давлат, яъне кишвар управлять шида истодааст. Барои ҳамон ин кишварҳо боварӣ нест. Худе ки Россия дора ҳамин хел шид, ки як давлати конститутсионӣ омада дар як давлати ақидавӣ шид. Яъне фақат ақидаи Путин қатъи, фаҳмиши Путин қатъи бояд управлять шавад. Чӣ коре ки Путин хоҳад, он ҳамон бояд шавад. Путин мехоҳад ҷанг, ҷанг мешавад. Путин мехоҳад инайра, инай мешавад. Путин мехоҳад дигариша, дигарӣ мешавад. Желани Путин қатъи қадар одам мурда рафта истодааст. Ин кишварҳоро кишварҳои ақидавӣ мегӯянд. Конститутсия барои инами мардуми оддӣ, инами ман ту бар ин 10 марда ва тракторист, колхозчи аст конститутсия. Ҳукумата конститутсия управлять намекунад. Давлатҳо давлатҳои ақидавӣ ҳастанд. Як инсон метавонад ҳамаи чиро тағйир бидиҳад. Ақидаи як инсон, раҳбар кишид, ақидаи ҳамон инсон метавонад ҳамаро тағйир бидиҳад. Представить кунед, Тоҷикистонда як одами динира бимонем, мисли Ҳоҷи Мирзоев, дигар инсон. Як ҳафта баъд дигар Тоҷикистон одами намоз намехондагиро мезананд, мекушанд. Оддитарин чиз. Барои чӣ? Барое ки конститутсия ҳуқуқи як инсонро дифоъ карда наметавонад, адл дода наметавонад. Барои чӣ? Барое ки давлат давлати ақидавӣ аст. Яъне гапи як инсон, ақидаи як инсон қатъи меравад. Имрӯз дорем ки як раққоса аст, диндор дар уҷа зиндагӣ карда наметавонад. Сабаб чӣ? Сабаб давлати ақидавӣ аст. Ақли Эмомалӣ мегӯяд фармон ай боло ай. Яъне конститутсия туалетный бумага аст. Дора Россия ҳам ҳамин хел аст. Конститутсияш туалетный бумага аст. Путин чизе хоҳад, онам мешавад. Намедонам қонунҳош ҳичи нест. Қонун барои нам як трамвай ҳай мекардагӣ, як трактор ҳай мекардагӣ қонун аст. Хости Путин мешавад. Тоҷикистонда хости Эмомалӣ шида истодааст, Ӯзбекистонда хости Мирзиёев мешавад, Қирғизистонда хости Садир Ҷапаев шида истодааст, Туркменистонда хости Гурбангулӣ шида истодааст, Туркияда хости Эрдоған шида истодааст. Нест конститутсия. Яъне шумо дар куҷо дида истоден як давлати қонунии конститутсионӣ бошад? Дар куҷо диден шумо? Кадом аз ин кишварҳо да дидем? Барои ҳамо ин кишварҳо имрӯз метавона и хел бошад, фардо метавона хеле шавад. Бас фардо не хеле шавад, рӯзи дига не хеле шавад. Ҳар тараф то мехӯрад, сабаб давлат давлати конститутсионӣ нест. Яъне конститутсия қудрат надорад. Барои ҳамо метавона фардо тағйир биёвад дигар тараф, рӯзи дига метавона тағйир биёвад дигар тараф, метавона барои замин кишокишӣ шавад. Фардо мебинем ки як паҳлӯи дига гашт, форсҳо боз як қудрати дига шиданд. Форс ки бо қудрат чӣ мешавад? Мегӯям ё заминомона мегирем, харитара биёр мегӯяд. Биёр мега, ай давраи гуфти ҳамун гапо унамо зардуштиён иҷа биёр мега. Мезана гуфти ҳамун гапо ними дунё ай зардуштиё управлять мекарданд. Биги мега, ин иҷо ай мо буданд. Дар Тоҷикистон ё дар Ӯзбекистон, дар Қирғизистон, дар инсон вақти конститутсия ҳуқуқи инсонро таъмин карда наметавонад ё ҳуқуқи давлату давлатдориро таъмин карда наметавонад. Яъне президент ки омад, сухани президент аз конститутсия боло меистад, ӯ давлата бидонед ки ҳар соат метавонад тағйир биёвад. Сабаби тағйир ёфтани Россияра Ман шахсан аз ҳамин хулосабарорӣ карда гуфта будам, ки Россия метавона ҳар лаҳза тағйир биёвад. Сабабаш конститутсия аз ҳукмронҳо поён монд. Ҳар чизе ки хости бигем, ки ҳамун ҳукмроно шид, чизе ки бихоҳад ҳамун тарз, халқ ҳеҷ кам як оила кишибте ҳамун 2-3 рубл зиндагиша кардан мегирад. Ҳар давлате ки имрӯз дорем, мо мебинем, чи Туркия бошад, чи Ӯзбекистон бошад, чи Тоҷикистон бошад, чи Қирғизистон, чи Қазоқистон, чи Россия бошад, ки мо мебинем, ки тамом гап гапи президентай, охирон сухана зада истодааст ё ки аввалин сухана зада истодааст, ё ки хости ӯ любой қонунҳои кишварро поймол мекунад, пас донем, ки ӯ кишвар кишвари конститутсионӣ нест ва кишвари ақидавӣ аст. Яъне ҳар ақидае ки раҳбар дорад, ҳамун ақидада дора мебарам ӯ кишвара, ҳамун мардума ҳамун ақидада мегира меравад. Гаранти нест дар ӯ кишвар. Фардо чӣ мешавад, гаранти нест, ҳеҷ кас гаранти дода наметавонад. Ва опасный, яъне хатарноктарин кишвар мешавад ӯ кишвар. Барои чи Америкада сиёра мемонанд, сафеда мемонанд, зарда мемонанд, чёрно-белый ша мемонанд, любой инсона меоранд, президент мемонанд, чизе тағйир намеёбад. Сабаб қонун давлата идора мекунад. Барои чи дусаду чанд сол мешавад, яъне як қонун истодагӣ аст, иваз намешавад, барои он ки қонун болотар аз ҳамун президента, аз дигар чизо аст. Барои ҳамун любой одама президент бимон дар он кишвар, фарқ надорад. Як тракторист ай кӯча биёр мон президент, ӯ ҳеҷ кор карда наметавонад, ӯ қонуна инкор карда наметавонад ва қонун бигем ӯро инкор мекунад, яъне управлять мекунад. То он вақте ки мо анами хеле як давлати ташкил накунем, як давлати парлумонӣ қонунӣ ташкил накунем, ки президент, депутат ино аз ҳамун биромадан ҷазо мегиранд, ронда мешаванд, то ино аз агар аз қонуни сохтаи ҳамун кишвар натарсанд ва ӯ битонанд халқ ҳимояи қонуни хича карда натонад, ӯ кишвар гарантия надорад. Фардош чӣ мешавад? Фардош чӣ мешавад, гарантия надорад. Фардо метавонад ҷанг шава, фардо метавонад хунрезӣ шава, фардо метавонад замин ай дастат бигирад, бас фардо метавонӣ замин ай дасташ бигирӣ. Яъне як давлати зӯроварӣ. Ту зӯрӣ бигӣ, зӯрӣ кун. Имрӯз дора инами чизо меравад. То динара, то динара. Тоҷик силфа мезад, қирғиз айҷош мепарид, мехез. Имрӯз ки дар таи қанати Эрдоғон даромадааст, хиёл кардааст, ки дунё ҳамин аст. Сабаб ин инсонҳо сиёсата дуруст дарк намекунанд. Сабаб ино популизм мехоҳанд, худнамоиш додан мехоҳанд, ояндара фикр намекунанд, худнамоиш додан мехоҳанд. Барои ҳамо имрӯз дута байрақтар Туркия додааст. Имрӯз Туркия гуфтааст, ки мо ҳамамон туркзабон ҳастем, мо ҳамин силаем, якдигарем, қанатем, қувватем. И дигар дар ҳавои Туркия паридан ё хестан, гуфтия мо зурем, Тоҷикистон қад метавонем ҷанг кунем, чия моро Туркия ёрдам бад. Яъне аз парокандагии якдигар истифода бурдан аст. Инами чиз нишон медиҳад, ки яъне мо чӣ ҳамсояҳо дорем. Инамиё нишон медиҳад. Мо доштему тавоноира, мо доштему қуввара, мо доштему генералора, мо доштему зурора, дар ҳамун қадар зуримон ҳамун заминҳоро, ҳамун территорияе ки қирғиз зиндагӣ мекард, тоҷик зиндагӣ мекард, мо метавонистем куллан Қирғизистонро аз байн барем баъди 90. Мо доштему тавоноиро, мо доштем ура, не ки мо ҳамсояро хотир дидем. Мо ҳамсояро ӯ шабу рӯз ноором накардем. Не ки имрӯз қирғиз лицои худша нишон дод. Ки ду байрақтар ай Туркия гирифтанда уже ҳамла дар ҳамсоёш кард. Инаи аст, яъне бишносени одамора. Инам хуб аст, мегӯянд то дар пастӣ назанӣ амрай барта намешиносӣ. Ҳар чизеро мешиносӣ дар амрай дар пастӣ мешиносӣ. Имрӯз ки мо дорем мерем пастӣ, Эмомалии ватана бурд дар пастӣ, имрӯз мо благодаря одамои диндорора шинохтем, ки дар дин содиқ аст, ки бедин аст, ки дина имрӯз бозӣ дронда гашта истодааст. Мо иёрам чеҳраошона дидему шинохтем. Мо благодаря инами корои Эмомалӣ, ки имрӯз ин миллати ин кишварро ба поён бурд, мо ҳамсоя кишварам дидем қирғиза. Ино чӣ ҳамсоягарӣ доранд ба мо? Вақти Тоҷикистон лидер буд мекард, зудтарин ҷавоно буданд дар любой кишвар тоҷик мегуфтӣ, гуфти ҳам гапу баъзеош рафта сразу доруи тав мехӯрданд, ки тав накунем гуфта. Не ки анамо қадар зурии Тоҷикистонда, анамо қадар дорандагии ҷавонои Тоҷикистонда мо границаи Қирғизистону Тоҷикистонро маҳкам накардем. Евросоюз буд, кушодагӣ буд. Касе барои қирғиз нохун расондагӣ нест. Касе як дона қирғиза дар Тоҷикистон задагӣ нест. Не ки мо ду рӯз конфликта мо дидем, ки чӣ қадар қирғизо Тоҷикистон тоҷикоро азоб доданд дар Қирғиз. Яъне мо чеҳраи инсона дидем. Баъд аз ин мо қадамомона дида мемонем байни қирғизу тоҷикда, барое ки уно чеҳрашона нишон доданд, ки буданшона, ки дар асл худошона унав Ленин Сталин гирифт аз ким ки ҷо гирифтан овардан бурдан, аввал хостан дар Хитой ёро аввал ҷо кунанд, яъне дар дохили Хитой як ҳамин хел кишвар организовать кунанд ба ном Қирғизистон, уҷа дигар ном қатӣ мехостанд организовать кунанд. Аммо инора Хитой признавать накард, инора Хитойё задан сир кардан аз уҷа, аз минтақаи Хитой. Таърихҳои хичона дуруст намеган ёда чӣ гап аст. Инора бурдан, инора организовать кардан, бурдан Қирғизхон қатӣ бурдан Хитойда. Иёра хостан дар Хитой, дар байни Хитой ҳам хеле як кишвар ташкил кунанд, ки чизошон бошад. Ина уҷа надодан ҷо. Иёра задан сир кардан аз Хитой, бировардан аз Хитой. Инора через Бадахшон бировардан, овардан байни нами кӯҳода ҷо кардан. Баъд иҷа организовать кардан. И ҳам боша аз хубии мардуми форс буд. Ҳеҷ нагуфтан, ранги хитоиё зада сир накардан иёра. Инам благодаря ҳами мардуми содда ва хуб будани мардуми форс буд, ки дар иҷа ёра ҷо доданд ва хуб кардан, хайна майли кардан, чӣ кор кардан, ватан сохтан. Не ки то дина лидер мекардаги тоҷик ҳамин қадар қувваву қудрати яроқу боевои ҷанговарош қатӣ мо сарҳади қирғиза лезит кардаги нестем. Ва мо дар сарҳади қирғиз претензия кардаги нестем, маҳкам кардаги нестем як ҷора. Як қирғиза дар Тоҷикистон ку пишт гуфтаги неста. Ман ки дар Хуҷанд зиндагӣ мекунам, яъне ман бисёр медидам. Байни Баткент, Қирғизистону Лайлак, байни Баткент, Хуҷанд, Лайлак, Хуҷанд, инами минтақаҳое ки дора ку сарҳад набуд. Автобусҳо мисли Уротепа Хуҷанд мерафт меомад. Дар як рӯз 5-6 бор автобус буданд. Мешиштем, мерафтем, меомадем. Ва тамоми борошона меоварданд, дар инҷа савдо мекарданд. Як инсон пишт гуфтагӣ нест. Инае буд, ки мо чеҳраи тоҷикимона нишон дода будем, ки мо бадхоҳ нестем ва ба тамоми онамо қудрати тоҷикҳо мо бадхоҳӣ накардем. Мо претензияи замин накардем ба ӯ, ки дар ҳолати кулли замини Қирғизистони замини форс аст. Мо ку претензияи заминӣ накардем ӯра. Мо метавонистем, ки байрақҳомона бизанем, бигем инҷа Тоҷикистон аст, тамом. Зиндагӣ ки қирғизи зиндагӣ мекунӣ, не ки номи Қирғизистон нест. Инҷа Тоҷикистон аст. Инҷа замини форс аст. Шуморо онав бобои Ленинтон, бобои Сталинтон гирифта овард инҷа. Шуморо переслед кард. Шуморо оно хитоиё ҷо надоданд дар заминошон, задан сир кардан иса. Як бор таърихта хуб бихон, ин замини мо аст. Не ки мо накардем ин кора, мо ин бадхоҳиро накардем. Аммо имрӯз ба ду байрақтари Туркия бибин чӣ кор карда истода. Мегӯянд ку баъзан баҳор шава, биз мега меза ки бу кашидан, баъд биниша сих мекунам. Мега ку имрӯз айнан намо қирғиз дар намо баҳоре шидагӣ аст, ки мезаки хича бу карда биниша сих карда истодааст, ба мезаки худаш ҳаловат бурда истодааст. Имрӯз кори анамо биза карда истодааст ин минтақа. Мефаҳме намерам, кори анамо биза такрор дора карда истодааст, мезаки худашда биниша сих карда истодааст қирғиза. Мо метонистем пеш мо метонистем сад бадхоҳӣ кунем, сад бадхоҳӣ кунем. Мо доштем тавоноии сад бадхоҳӣ кунем, не ки як бадхоҳӣ накардем. Аммо имрӯз ба ним тавоноиш қирғиз дора сад бадхоҳӣ мекунад тарафи Тоҷикистон, ғасби замин ё дигар чиз ё дигар кори дигар, ки ягон мушкилӣ надорад, ки намуз замин Тоҷикистон аст. Қирғиз метавонад зиндагӣ кунад, тоҷик метавонад зиндагӣ кунад, қазоқ метавонад зиндагӣ кунад. Чӣ проблема дорад? Чӣ проблема надорад? Не, именно ё бояд нишон битанд, ки биданшона. Имрӯз шумо ин чиза дарк кунед, ки фардо қадамотона байни қирғизу тоҷик, яъне ки хуб нигоҳ карда бимонед, хуб нигоҳ карда бимонед. Набошад, набошад, фардо зарбаҳои бисёри дигар мехӯрен аз ино, зарбаҳои бисёри дигар. Ҳазор тад мегӯем байни Ӯзбекистону байни дигар чиз, ва инами 30 соли ҳукуматдории Эмомалӣ Ӯзбекистон 10 баробар тавоноии Тоҷикистон аст. Метавона претензияи заминӣ кунад, метавона ранги қирғизо ворид бигӯянд, шайтонӣ кунад, аз мо аст. Лекин то имрӯз нам Ӯзбекистон ҳамин корро накард, накард ҳамин корро. Ки Қирғизистон ягон тавоноӣ надошт, имрӯз як тавоноиш қатъи ин қадар карда истодааст. Як якином Туркия ду байрақтараш додааст. Пас дар пастӣ ҳамраи барта мешиносӣ. Мо имрӯз дар пастӣ задем, ҳамсояи бармона шинохтем, ки киян ё имрӯз. Аз ин бояд мо қазоват кунем, аз ин бояд мо қазоват кунем, ки ҳамсояи бармон ки аст. Яъне бо кӣ мо бояд чӣ рафторҳо кунем, чӣ салом алейк кунем ва чӣ додагирифт кунем. Ин аст нами қирғизои бар. Дар ҳолати камбудӣ ду ҳукумат аст. Имрӯз дора дар Тоҷикистон қирғизҳо меоянд, зиндагӣ мекунанд, кор мекунанд, борошона меоранд, мефурӯшанд. Як тоҷик як қирғиз азият накард дар Тоҷикистон. Ман дар Хуҷанд бисёр наблюдат кардам, истодам. Як тоҷик як қирғиз азият накард. Не ки як камбудида дидем, ки қирғизҳо чӣ қадр тоҷикҳоро азият карданд. Камбудии правительственный бигем, яъне байни ду давлат камбудии боло. Халқи оддӣ, халқи оддиш чӣ хел бадрафтор ҳастанд, чӣ хел бадхашм ҳастанд, нишон доданд хичона. Ира аёдто наброред. Ҳеҷ вақт кадоме ҳаст нест, аёдто наброред. Дар ана ҳамин қадар камбудиву конфликт, не ки мо боз ҳам тоҷикистониҳо як қирғиза дар дохили Тоҷикистон азият надодем. Не ки қирғизо заданд, пулотона гирифтанд, кидаттон карданд, дар адиро бурдан, партофтантон, специально издеваться-тон карданд. Халқи оддӣ буд. Метавонист ки халқи оддӣ бигӯи брат таҷик, это верхов проблемаи боло аст. Мо қатъи бародарем, биё хона, чой абихӯр, худошон ҳал мекунанд. Нашавад ки байни мо конфликт шавад. Ин ҳамиҷа 100 сол мешавад, мо ту зиндагӣ дорем. Биё мо камбудии боло дар худомона дахолат накунем. Метонистанд, не ки яъне бадхашм будани инора нишон дод. Не ки ман дидам, ки дар Тоҷикистони мо вақти қирғизҳо омаданд, дар Ғафурову дар дигар бозорҳо омаданд, боз мардуми тоҷику як пиёла чойшам бошад дар болои дастархон, биё гуфт қирғиза. Ӯ яки ду лаганоша гирифтан, худошона реклама карданд, ки мо ҷанг намехоҳем, мо итарем. Ӯ ҳамаш реклама аст. Ӯ дар ҷомеаи ҷаҳон гӯё ки нишон додаистанд, ки мо агрессивный нестем. Не ки ҷомеаи ҷаҳонам ва мо ҳам медонем, ки чӣ хел агрессивный буданд. Дар аэропортҳо чӣ хел бачаҳоро заданд, чӣ хел мардума бигем ки дар сарҳадо заданд. Худи ман шоҳиди яке аз ҳамин худам ғалтидагӣ ҳастам. Дар Қазоқистон будам, бояд граница мегузаштам, як документа, медонем документ. Омадам Қирғизистон, дар Қирғизистон ҳам қазиятем карданд, ки ҳам издеваться пул. Дар калимае ки ман гуфтам, ки бародар, мо ва ту як ҳамсоя давлат ҳастем, яъне камбудии боло аз худошон ҳал мекунанд, набояд мо ира худмона аралаш кунем, яъне дилхунукӣ кунем. Уҷа гуфтам, бари мо да ё мо қишлоқо да байномон қирғизу тоҷико якҷо зиндагӣ мекунем, ин нодуруст асоси кори ту карда истодӣ. Бисмилло гуфт, ки ман задагим тувори ҳамсояра, шумо душманед, таможник, пограничник гуфт, вы наши враги гуфт. Пул бите гуфт, яташ омад, пул бите, паспорта гирифт рафт, гуфт намемонам печатта, пул бите. Мара 6 соат қапидан истодан, 6 соат, 5-6 соат, ки чизе ки 5-10 минут ҳам печат мезад, ман мегаштам мерафтам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, дар байни ду сарҳад мондагием, қабул намекунам. Гаштам пограничник қазоқда, ман гуфтам, ки қирғиз печат намондест. Гуфт, чӣ хел ҳамсоятон печат намемонад? Гуфтам, ҳамин намедонам чӣ претензияе дорад. Қаҳрш кард, паспорти мара гуфт, иҷа биши. Ман шиштам, паспорти мара пограничник қазоқ гирифт, рафт граница пеши ҳамо қирғизда печат занон гирифт овард. Омад дар иҷа ҳақоратш дорада, мега итаре ҳайвонае мегада, ин мега шаҳрвандои оддиян, мега и одамои раҳгузаранд, чӣ проблема дорӣ мега. Чӣ хеле як одам 6 соат байни ду границада бишина, сар намета, на ус мерай, на ис мерай. Яъне ки инамуд и ҳамсояи мо инсон ҳастанд. Агар ё ду тавоноии дига дошта бошанд, тоҷика дар косаи заҳ хум қати заҳ аралаш мекунанд, метаҳанд, ку тоҷик мехӯравад ва маҷбурут мекунад хӯронданда. Аз ин хел ҳамсоя хатар дорад, яъне дур гирифтан, яъне сахт границаро гирифтан, маҳкам кардан ва ёра бигем, ки ҷошуна нишон додан дар кор аст, ки ҷо аст. Бояд ин кора бикунем, барое ки мо чеҳраи ёра дидем. Хулас бигем, ки дуруни бад дуромадем, рафтем, воқеан ҳам хеле дурун рафтем. Аммо ҳамин худи масъалаи марзӣ, яъне ин иштибоҳи қирғиз аст, иштибоҳи қирғиз, иштибоҳи қирғиз аст. Имрӯз бибинед, қирғиз камтар қудрат пайдо карда буд, ба тоҷика ов наметаҳад. Ове ки аз уҷа мея, мега ови мо наметем тоҷикода, овта наметаҳад. Аммо мо то имрӯз як бор претензияи ов ё замин накардем, гуфтем давай 100% байно монда. Аввалин Евросоюза мо байни Қирғизистону Тоҷикистон дидагием дар ҷавонӣ, ки граница, печати хеле чиз нест. Паспорти тоҷикӣ дорӣ, биза бира, любой ҷо бира. Паспорти қирғизӣ дорӣ, биё дуруни Тоҷикистонда бигард. Мошинои номерои қирғизӣ қатъи дуруни Тоҷикистонда мегаштанд, касе пит намегуфт. Хуҷанд, Уротепа, Исфара, Исинода мошинои номерои қирғизӣ қатъи мегаштанд, ҳатто ки ягон печат надошт. Ё мошинои тоҷикӣ қатъи дуруни Қирғизистонда мегашт. Ӯ вақт қирғиз нотавон буд, дар хапакак мешишт, ӯ брат мегуфт. Ма аввалин Евросоюзо дар ҳамонҷа дидагим, ки граница нест байни ду кишвар, муайян ҳаста, не ки контрол нест. Имрӯз шикамаш айнон сер шида буд, аввалин ките зад ҳамон инсоне, ки инами тоҷик, инами қадар. Дастгириш карда буд Қирғиза. Не ки байни Қирғизистону Қазоқистон граница буд, байни Қирғизистону Ӯзбекистон граница буд, мошиношон қад даромадан, контрол мегузаштанд, медаромаданд. Дар Тоҷикистон контрол набуд, ҳуй буд, биё бача. Бидро бира ки ҷой мерай рафтан мегӯ. Ва молша меовард дар Тоҷикистон мефурӯхт, налог намеспорид, фақат ҳам чеки бозор медод мерафт. Молша Қирғизистон мегирифт, таможни намедод, налог намедод, меовард дар Тоҷикистон мефурӯхт, чеки бозор ҳам 2 сомон медод, молша мефурӯхт, мебуромад мерафт. Ягон камбудӣ надоштем ва ягон претензиям надоштем. Ина имрӯз омадаги ҷомон куҷо омадем? Ина имрӯз хубиёи тоҷик овард, тоҷика куҷо дохил кард? Хуб шид, мо шинохтем ёра ки буданша. Ин бисёр кори хуб шид. Яъне оянда мо оянда уже мо қадамомона дида мемонем. Яъне мо фаҳмидем ки рӯзе ё тавоноӣ пайдо кунад, ин тоҷика аввалин ҳамиё заҳм метан, аввалин хун метан ҳамиё, яъне ки хуни тоҷика мерезонан ҳамиё. Ҳоле ҳам тавоноӣ надоранд. Агар тавоноӣ дошта бошанд, ку ози ба ним тавоноиш ҷиргатола даво дораву дигар дигара даво дора. Ин қарак тавоноӣ дошта бошад, Душанберо ҳам даво мекунад, аймай мегӯяд. Байрақша меорад, дар пойтахт мезанад. Яъне ин нишон дод чеҳраи худша, чеҳраи аслиша нишон дод. Барои ҳамун ин хатогиҳое ки карда истода, оянда фарзандҳои ё ба хун бигем ки чӣ кор мекунанд, ҷавоб метаҳанд дар ин чиз. Албатта ҳеҷ вақт тоҷик, тоҷикистонӣ бигем я амр ира намебахшад ва хомӯшам наместад. Ва рӯзе мешавад тоҷикам тавоноиша пайдо мекунад, боз баргашта ҳамун қудратша, ҳамун ҷавонои ба ғайратша. Имрӯз ака дута бизмиз ким ҷода ба ба карда гашта истодан ба дили худ чун депутата, президента дигара. Ик рӯзе мешавад ҷавонои дастойни сари қудрат меояд, рӯзе мешавад миллата дастойни ба по мехезонад. Ӯ рӯз ӯ ҷавоно обратно претендовать мекунанд на танҳо як минтақае ки гирифтанд, мисли Карабахе ки имрӯз полни Шушиву дигар минтақаҳои Карабаха Азарбайҷан даъво дорад, ку мега бигардона камаша, ки ӯ вақтое ки куллан бигем Сталин додагӣ буд ё Ленин додагӣ буд дар Армения. Анаму хел тоҷикҳо дар кули замини худшон даъво мекунанд, ки замоне ки дар уҷа қирғиз набуд ва қирғиз оварда буданд. Ана ки мегӯянд ҷамъ ки ҷил ҷайдан таиҷа финиш ки замин замини форс аст. Асри омадагӣ та медонӣ кай омадӣ, ки оварда, ба кӯмаки ки омадӣ. Ана меравӣ дар сари қаври анаму хона мекунӣ, мешинӣ Қирғизистон месозӣ. Иҷа Қирғизистон нест. Яъне и давора рӯзе мешавад форс объединат мешавад, мекунад заминашта. Ман инро боварӣ дорам. 100 сол баъд бошад, 200 сол баъд бошад, 500 сол баъд бошад, 1000 сол баъд бошад, бошаям инами видео шоҳид аст. Форс дар тамоми замини худаш рӯзе мешавад як шида даво мекунад. Ман бозам мегӯям ки ислом ба зоти худ надорад айбе, ҳар айбе аст дар мазҳаббозии мост. Рӯзе мешавад, яъне ин чизо ҷои худша мегирад. Баъд аз ӯ форс баъд даво мекунад территориальный целостности худашда ва қудрати худашда. Уна вақт на қирғиз ҷо меёвад зиндагӣ кунад, уна вақт на дигар ҷо меёвад зиндагӣ кунад. Ин чиз 1000 сол баъд шава мешавад. Гуфтам ку ҳар як поколение ба ҳамон равияи худаш зиндагӣ мекунад. Баъди мо меомадагӣ поколениеда мо гарантия дода наметавонем бо чӣ зиндагӣ мекунад. Ва баъдан меомадагӣ поколениеда касе гарантия наметавонад бо чӣ зиндагӣ мекунад. Мефаҳмӣ намедонам. Барои ҳам Эмомалӣ Раҳмон ин иштибоҳое ки карда истодӣ, воқеан ҳам боиси рехтани хуни хеле ҷавонон мешавад. Ва карди хелаша рехтӣ ва оянда ҳам ин ошибкае ки оянда ҳам дора хун мерезад. Дигар чизе нест. Ҳамаш ҳамун хатогии ту. Аз он коре карда истоди даст бикаш, рафтан ба сари модар ва ғайра корҳое ки карда истоди, ин кор кори иштибоҳ аст. Ё ки наворҳо кунонда истоди, шарм надошта, як мусафеда маҷбур карда ки зидди бачат навор кун, зидди дигарат навор кун. Просто худат як бор фикр кун, соли 90 меомад як одам очай пеши очай туда камера намемонд, бугӯ Эмомалиро аз мо гурӯҳи Сангак Сафаров яктарафа беста. Яъне ки ту зидди ислом биромадӣ ва зидди чӣ биромадӣ, бачам, ту кофир шидӣ, ту ман тари бача тарбия накарда будам, ман барои ҳамин тара шир дода будам, гуфта очат ҳамин навора мекард. Чӣ тасаввур мекардӣ худат ва чӣ ҷавоб медодӣ? Имрӯзам давоми ҳамин кор аст. Яъне он кори ту карда истодӣ як кори ебанутый аст, як кори долбоёбӣ аст, як кори беақлӣ аст, як коре ки танҳо дунҷук метавона ин корро бикунад. Одами солим не. Одами солим ва ба ақли солим таслими солими хича мегирад, на ба зӯроварӣ. Зӯр овардан ба кампир, ба мусафед, ба пир, ки гӯё ки ту давление қати ота оча истифода бурдан, ин кори номард аст. Ва ту номардита дорӣ нишон метиҳӣ ҳар рӯз, ки чӣ қадар ту номард ҳастӣ. Ина дар ОБСЕ, дар конфронсе марҳам кани намоянда. Чаро мо наметонем суҳбат кунем қати намоянда? Кани чаро мо наметонем дискуссия кунем дар иҷа қати намоянда? Барое ки надорем, барое ки ғалат аст, дурӯғ аст, аферизм аст, мошенникӣ аст, фурӯхтан аст, дуздӣ аст, ғорат аст, киштан аст. Яъне ту надорӣ як факте ки дифоъ аз ватан ё замин кунӣ. Зури ту мерасидагӣ наму кампир, наму мусафид, наму гудак, наму занак, наму ғариборо дар болош мо амниятта роӣ мекунӣ ва маҷбур кунанд ки то ки ӯ як видео кунад ва аз бачаи худаш ман рӯ гардондам, оқит кардам, чиё, яъне корҳои маҷбурӣ. Гӯё ки ту дар халқ нишон бидӣ ки падару модарои ё розӣ нестанд аз ин. Ин иштибоҳот аст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Агар охирон гуфта будам, ту дигар хонаи мо да лезить накун. Лезить мекунӣ, ман баҳри ҳамаш мегзарам, меом ягон сағратаку меқапам дар либои кунҷ. Ӯ баъд мешина видео мекуна, кунили чӣ вақт видео мекуна, ман қафош истодагиму сараш хам видео шида истодааст, унао видеора мебинам. Ман хеле жалеть намекунам. Вақте ки як бор ту номус қатӣ бозӣ накун, аз ҳама чизи ганда номус аст. Номус қатӣ бозӣ кардӣ ку, ман сахт бозӣ мекунам дар номус. Ҳолия мо дар мардаки сиёсат дар майдон қатӣ худат суҳбат дорем. Мардак буд, метавонӣ биё суҳбат кунӣ дар майдонҳои сиёсӣ озод, демократӣ, на мисли ту бори қанчиқ рафтор кардан авлоди ту. Ва то имрӯз ман на дар занат лезить кардам, на дар модарат лезить кардагим, на дар духтарат лезить кардагим. Барои ин ки ман медонам зан, модар, духтар, яъне ки ин чизо ин номуси ҳар як мард аст. Барои ҳамун ман лезить намекунам, барое ки ман хуш надорам ки ай мада лезить кунам. Леки кадоми лезить кардаги, ҳар як сообщениёро ман гирифта, копировать карда бироварда мондагим. Агар соҳибу сообщениро қапидагим, соҳибуро қапидам, ягон грамм жалеть нест. Агар ҳамо ҳафт қават дузах мега ку, ҳафтум қаватиш намбарам, ман ӯро рак мемонам, таҷовуз мекунам. Реал намекунем ин кора, хеле смс қатинӣ. Ман ира қасам хӯрдагӣ. Қатӣ ма гап дорӣ, гап зад, мара мегӯй ягон чи бинавис, не ки оча, хоҳар, зан, яъне заиф мардум да лезить кардан ин кори хуб нест. Ки ман метавонам тура лезить кунам, ман рӯз бинависам, аммо ман дар виҷдони мардакӣ ин чиза позволять намекунам, барое ки ман виҷдони мардакӣ дорам, на виҷдони занакӣ, на виҷдони бигем ки женской виҷдон дошта бошем, эзору турсику, зан, кӯдак, духтар, оча, ин чизо да лезить кунам. Ман виҷдони қалғӣ дорам, яра мегӯянд номус ва виҷдони қалғӣ аст. Ман позволять намекунам хидма да очаита ё модарита, да кӯдакита лезить кунам. Мо дар майдони сиёсатем, бием ба ҳамун уровени сиёсат суҳбат кунем. Ман иҷозат наметавонам ояндаам ки дар кӯдаки ту, ман агар бошам, дар зани ту, дар фарзанди ту касе бигем ки заифои туда, яъне лезит кина ягон гап зана. Ман ирам иҷозат наметам. Ҳатто ки тира дашном кардаги комментҳоро ма удалить мекунам, намемонам. Дар занта очата душмон мекунам, ма комментҳоро тоза мекунам. Барои чи? Барое ки ма виҷдонам намебардора ки як мард очаи тира ё зани тира ё духтари тира аз турсики лӯфчикишу аз дигар чизош гап занам. Яъне и дар канали ма хеле чизоро ма позволять наметавонам. Ман тарафдорои худ ман мегӯям ки дӯстои азизон, бародарон, яъне кора накунед, хоҳишай шумо накунед. Воқеан дар виҷдони ма туғрӣ намегирифтаги чиз дар канали ман туғрӣ намегирад. Ҳақорат накунед, очаш ҳақорат на. Хеча бикунед чанд қа метавонед. Мардак аст, ҳам мардаки бори ки ӯ шуморо ҳақорат мекунад, хеча бикунед ҳақорат. Яке занша, очаша, духтарша, одамои гузаштагӣ, мурдагиоша лезид накунед. Аммо ту Эмомалӣ давид мекунӣ мардума то ҳамин дараҷара ки ба ҳамин сиёсати ғалатат ки то ки мардум ҳамин кора бикунанд дар ҳақиқат. Зинда саломат бошед, ҳамватанои азизам, зинда саломат бошед, хонатон обод боша ва Эмомалӣ Раҳмон ва амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон Рамазон Раҳимзода намедонам ака вроде бы шумо лақаян чӣ хел дар виҷдони лақайтон ҳамин чизо ҳамин коро туғрӣ омада истодааст. Мара ҳеҷ ақлам намегирад, ама қалағам мада туғрӣ намегирад. Ҳамин корое ки карда истода, ин корое бигем ки бениҳоят кори паст аст. Обрӯи лақая, обрӯи қалға, обрӯи тоҷика нарезонед, ҳамин корора накунед то ҳадди имкон аст. Ман агар шахсан президент мебудам, ман дигар сиёсат доштам, яъне дигар рафтор доштам. Ҳеҷ вақт позволять намекардам ки мухолифи маро очаша, оташа, занша, гудакша як инсон таҳқир кунад ё гап занад. Яъне ки мегӯм ку дар як хона агар 4 одам зиндагӣ кунад, дар як хӯрдани авқот 4 одам, мисли ҳамон гуфти ҳамон пасол 4 одам зан шавҳар ҳамроҳи 2 фарзандаш бошад, 4 одам дар хӯрдани авқот фикрҳои гуногун доранд. Яъне яташ ош мехоҳад, яташ манту мехоҳад, яташ я шакаров мехоҳад, яташ хӯрданиш намеояд. Яъне бибинед, як оила дар ҳолати як хӯрдан ихтилофи назар дорад. Ҳоле ку як кишвари калон дар идораи ӯ кишвар конечно ихтилофҳои назари гуногун мешавад. Намешавад назари Эмомалӣ назари дунявӣ бошад ва назари ман назари террористӣ бошад. Намешавад назари як кас дигар назари экстремистӣ бошад ва назари Эмомалӣ назари дунявӣ бошад. Ҳар як инсон назар дорад, ҳар як инсон ақида дорад, фаҳмиш дорад, рафтор дорад, пешниҳод дорад, гуфтор дорад. Бале, ман шояд иштибоҳо дошта бошам, шояд назарҳои ман аксар дар халқ мисол маъқул набошад. Ҳаст назарҳое ки халқ қабул дорад. Барои ҳамон фикрҳои мухолифо ҳам дар ҷомеа бисёр даркор аст. Агар правители солим бошад, истифода мебарад фикрҳои мухолифа. Барое ки мухолиф аз ҳукмдор дида бештар фикр мекунад, бештар хатогӣ мековад ва ӯ хатогиро мегӯяд. Ӯро агар правител ислоҳ кунад, ҷомеа ислоҳ мешавад. Дӯстои азизам, бо шумо будина Астанаев аз ҷои конфронс, хеле ки дида истодем дар пушт чиша эмблема саҳа ОБС, аз майдони ОБС ки камтар навор кардам. Шумо будем дар канали Ходими Халқ. Бигем иншоалло умед аз ӯ дорем ки рӯзе мешавад Ходими Халқ ҳам як ҳаракати сиёсӣ, як партияи сиёсӣ, чӣ дар дунё бошад, чӣ дар дохили ватан бошад, ба як ҳаракати сиёсии ояндасози барои миллату мардуму ватан як партияи ходим, яъне хизматкунанда мешава оянда. Умед аз ин дорем. Дигар бигем и канала ва и ҳараката, бигем ин нома ба як партияи сиёсии бузург сохтан, аз ин ном бигем ки дигар боқӣ Яъне дастгирии шуморо ниёз дора ҳар яктатона. Ака ман аз шумо ягон пул мул, албатта ки бигем як ҳараката сохтан, як қадам, аки ин чизо ки маблағи калон талаб мекунад, аммо ман ин маблағам надорам ва аз шумо ҳам намепурсам ин маблаға. Кадоми желание доред, намиҷа аммо комментарияда медонем ку ноҷа эса меҷихен, коммент менависем, баъд аммо дилхоҳ пултона мемонен, аммо як сумай, ду сумай, ака уша бикунен, бикунен, накуненам, накунем, ура ман намегум бикунен, просто мегум. Баъзеҳо мегӯянд ки чӣ хел кунем, ам як хата ягон сум ёрдам кунем, мега уш желание хатия, ура ман хоҳишам намекунам ай шумо бикунем гуфта. Аммо одамое ки худтон хоҳиш дорен амира карданда, ма карта парта хеле чиз намемонад. Ва вақти соат шава, шояд рӯзе бигем ки як талаби лозимида шава, агар бигем ки шояд бикунем ягон бикунем, аммо ҳозираш дар лозим нест. Чизи дигаре ки ходими халқ ниёзи бигем ки программист дора, ниёзи журналист дора, ниёзи бигем сайтҳоро истифода мебурдагӣ. Хулас ҳамин чизҳода ниёз дора ходими халқ. Агар кадоме ки аз дасташ меояд ин корҳо, программистӣ, журналистӣ ва бигем статьянависӣ ва ғайра корҳо, марҳамат кунед, як сайти официалии ходими халқ кунем ва вебсайтша кушоем ва ғайраҳоша. Ва мо ҳам кӯтоҳ кӯтоҳам боша, гӯем ки ҳамон статьяҳо навишта бигем аз номи ҳамин ходими халқ, изҳори назарот ва ғайраҳо, гӯем ки чӣ кор кунем, тавонем чоп кунем. Агар боша ҳамин хел бародаро, ҳамин хел инсонҳо хоҳишманду, албатта ки бигем ки аз ин даромад намегирем, пул нест, пул наметимтон ва ман худман пул намегирам аз ин чиз, танҳо ина барои сохтан ва бигем дар ҷои лозимӣ овардан. Ва бигем ки барои ман бигем ки як 5-6 таи дига мовинҳо дар кор мешавад дар гуногун соҳаҳо, бигем ки барои қадам задан ва истифода бурдан, яъне соҳаи фарҳангӣ, соҳаи динӣ, соҳаи дунявӣ, соҳаи спортӣ, соҳаи бигем ки дар гуногун соҳаҳое ки ҳаст барои ман, яъне ёрдамчӣ, яъне мовин бигем ки дар кор мешавад, ки мо ҳамин соҳаҳорам остоста бигем ки чӣ кор кунем, рушд битем. Албатта желание доштагӣ инсон боша, ҳоли ходими халқ ягон статьяи террористӣ, экстремистӣ, сепаратистӣ гирифтагӣ нест. Шумо метавонед муроҷиат кунед дар фейсбуки ман ва мо ҳамроҳи шумо суҳбат кунем. Шумо ҳар як масъаларо метавонем бардӯш бигирем, бигем ки мо ҳаминро мекунем. Ин маҷбурӣ нест ва бигем ки давление овардан ҳам нест. Ҳамин оҳиста оҳиста ба ихтиёри худтон, ба хоҳиши худтон ва организовать кунем, ҳаминро оҳиста оҳиста ба по монем. Желаниятон боша, метавонед бинависед, дӯстои азизам. Худо нигаҳбонтон боша, ҳамватанои азиз. Бо шумо буд бародари шумо, бигем ки ходими халқ дар канали ходими халқ Акмал Астанаев аз майдони ОБС, аз ҳамин ҳар чизе ки доштем дар диломон гуфтем. Хулас имсол наёмадан, ҳукумати Раҳмонов бозам тарк кард. Ба ҳар ҳол мо дар майдон ҳастем, истодем ва дорем мебарем мубориза ва намояндаи аслӣ бигем ки мардуми Тоҷикистон дар майдон ҳаст. Хонатон обод, сартон баланд боша, ҳамватанои азизам. Агар ягон камбудӣ, ягон чизе аз ман гузашта боша, ягон гапҳои хато ва иштибоҳ, бигем ки манзара желание боша, агар кор мекардагӣ, ҳамкорӣ мекардагӣ дар ходими халқ, дар фейсбуки ма бинависед ва мо бо ҳамроҳи шумо суҳбат мекунем ва масъулияти худтонро бар дӯш мегирем. Бигем ки ташаккур, метавонем ки связаться кунем ва мо чӣ кор кунем, бисозем. Худо нигаҳбонтон, ҳамватанои азиз. Иншолло, умед дорем, ки месозем, як дунявӣ карда бигем, ки месозем. Саломат, сарбаланд, хонобод.